Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинҳои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аст баъдрон Toyota Camry аст ки соли бароишаш 2008 сол ки бензини холия мегад соҳибшум. Объем мотораш 2.5 литр коробка автомат мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошина мегад 4 моҳ пеш мегад вагон гирифтем, 4 моҳ мегад дасти як одам нагаштага баъдрон ба хоҳетон во аниқ када мегирем. Мошин 4 та диска, 4 та балонои нав, дӯстон аз кондиционер, электропакет. Неки нагуфтем мошин дубайский ҳеҷ хиласа иша нагуфтем бардор аз соҳибашон мегирем. Хоб мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад. Нархаш 105,000 сомония ки бардор нашуд арзон кадан ягон чи гуфтагӣ нест. Неки хоб хайхтон бо аниқ қадам мегирем фақат барои одамони харидор. Хоб дӯстон, агар шумо хали мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, мағоза дошта бошед барои фурӯхтан, метавонед ки маълумоти қатъи суратош дар номери имо ватсап рӯй кунед. фурӯшта рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбати аст баъдро Mercedes Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1994 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 8 литр коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 та диска, 4 та балонои 80%. Мошин мегад 100% гази евро 4 ам дорад. Мошин мегад масла намехӯрад, салон тоза, электропакет. Мошин дар ҳолати хуби техника мегад рӯшна сондаркура мефурӯшем. Мошин дар шаҳри Бохтар айни ҳол нархаш 32,000 сомония ки бардорон боз муомила дорад. Дар назди капоти мошин 32,000 сомон боз муомила 4 дар полни худ электропакет, салон ине ки ранги кожи тоза. хоб ба кадоми шумо ки маъқул аст маромад рақамошон дар поини видео монага аст, метавонед ки муроҷиат карда бештар маълумот чакаред. фақат барои одамони харидор боз савдо мешавад. аз шумо хоҳиш ки лайки бепула монед ва навори моро дар ватсапи мотон ҳамин силкаша подписа кунед. раҳмат барои дастгиритон. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ВАЗ 2106 молодёжни аст ки соли бароишаш 1995 сола мегад соҳибшум. бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби технике қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балонои сода дар ҳолати кория мегад. раднои краска сафед, магнитофон, ҳуҷҷатам дорад мегад. нагуфтиянд чанд қадр ки ҳуҷҷат дорад. хоб мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 10,100 сомония ки бардоред нашуд арзон кадан ягон маълумот нест. мегӯяд ки дар ватсап нависа, мегӯяд ки дар ин номеро занг занед ки ватсапшон кор мекард. дӯстони азиз, хайр бо бештар маълумот чакирен. ягон мошини дига ҳам бошад, мегӯяд мошинҳои соз мегӯяд болоиш пул метавем алиша мекунем. награфтем чӣ хел мошине ки ягон мошинҳои соз дига хе бошад, мегӯяд болоиш пул метавем алиша мешавад. кадоми сумкате мехара хаиша қатъи хучон бо гам мезанед бардорон лайка фаромӯш накунед. то охираш тамошо кунед ва номероша бинед, занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ВАЗ 2101 молодёжни аст ки мошинаи советский соли бароишаш 1983 сола ки хоб бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш мегӯяд 1 литри простой экономия коробка механикаи мошин мегӯяд ҳолати миёна ине ки соза мегӯяд соҳибшон. 4 та диска, 4 та балонои миёна мегӯяд дорад. салон шамсоза, магнитофон ва чихолои нав мондагӣ мегӯяд соҳибшон. мошин мегӯяд дар нархш арзанда мегӯяд. мошин 8,000 сомония ки бардорон боз камтар дига муомила мекунад дар назди капоти мошин. мошин айни ҳол дар шаҳри Хучанди Бостонӣ қарор дорад. агар ки ягон маълумотча ки нафаҳмида бошед, маърамат метавонед ки бештар маълумотча аз соҳибашон гирен. шумо агар хали мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза дошта бошед барои реклама кардан, метавонед ки маълумот ва суратша рӯй кунед. мо фурӯшта рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Zafira аст ки ҳам як дона сурат дошта. ҳамеша пешниҳод карданд. соли бароишаш 1999 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника. 4 та дискаҳои худаш рамашка,
4 та балонои миёна, салоншам тоза, раднои краска, магнитофон. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника дӯстон кани камбудиша гуфтагӣ неста хай мумкин ки хай дар нархаш мегӯяд арзонда беҳад бад сум наркуна мегӯяд мошина бо нархи арзон фурӯш намудиян 35000 сомония бардорон ки боз яъне камтар дига муомила мешавад срочна. мошин дар шаҳри Хучанди Бостони айни ҳол қарор дорад ки Opel Zafira 1999 сол. Кадом метавонад ки айни наздикӣ бошед аз дар шаҳри Хучанд марамат метавонед дар рақамо 16 бештар маълумотша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз баъдрон Opel Astra F ки дар кузуфи седан соли барояшаш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литри простой коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. мошин мега раднои краска мега 4 та балонои 80%, 4 та калпакҳои худаш, салоншам тоза, ягон задагии пуштагиша нагуфтанд дӯстон азиз, хай дарош ручное. срочно мега мефурӯшем бо нархи 32000 сомонӣ. боз мегад муомила мекунем. мошинчаи 96 сола мега неки тоза ҳай. хоб дӯстон агар ба шумо ки ягон маълумотш фаҳмо бошад, агар кам бошад маълумотоша ки нафаҳмида бошед марамат дар рақамҳои поёмдашон тамос гирен, боз қатъишон маълумоташа гирен. 32000 мегад неки савдои хуб дорад. мошинча 100% мегад сайстенешам хуб ай. марамат хай дига маълумотша аз рақамошо гирен. аз шумо хоҳиш ки ҳамин меҳнатои барои шумо мекунем, монтаж мекунем, мошинара мемонем, маълумот метем. аз шумо хоҳиш кунем як лайк бипуред. нами бародаре ки тамошо кардисай лайка дарек надор дар лайк айнам хе моне раҳмат барои дастгирито. мошини фурӯшии навбатӣ аз баъдрон Opel Хетчбек аст ки соли барояшаш 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литри простой коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. ҳуҷҷатҳои солона мега бучидага 4 та балонои миёна дорад, 4 та дискаҳои худаш, раднои краска алюминий свет, магнитофон. мошин мега дар ҳолати хуби техника мега дар нархи мошин мега дар нархош састениш арзанда. хоб мошин дар ноҳияи фархор айни ҳол қарор дорад. нархаш 18000 сомония ки дӯстони азиз боз арзон ва муомила мешавад. нашод хадавои чизо ягон маълумота ҳуҷҷатҳои солонашам мега бучидага дига моҷор 100%. срочно мегад сум нарокунад тоқа вариантҳои сум мегад срочно бардор ҳамихел маълумота соҳибшон додаги ҳастанд. кадом то ки ҳамихи хатчбек 18000 сомон 93 сол маъқул бошад марамат тамос гирен, бештар маълумотша гирен. дастгирӣ кардани канали морам яъне ки видеои морам даст фаромӯш накунед, навора падилса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз баъдрон Mercedes Benz C-класса ки сечка абиёмони соли барояшаш 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 1.8 литри коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. танировка ва ҳуҷҷат мега 1 сола сурох дорад. 4 та балонои пачка мега 4 та дискаҳои рамашка аз худаш, абагириф сидени, клим контрол ҳамаш кор мекунад. мошин мега ҳама чизои радноиша мега ҳама чизи лозимиша аст. электропакет, салоншам тоза, ҳамаш навай бардорон. мошин мега састениш беҳтарин аст. срочно мега сумнар кураем мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе бардорон айни ҳол нархаш 63000 сомонӣ. боз муомила ва савдо ҳам мекунем мега дар назди капоти мошин танировка ҳамаш қоидави срок доранд. ягон рӯш мега задаги пусидаги варид умуман надора мега варид кардаги надора. хай кадом то ки маъқул карда бошед фақат одамони харидор метавонед ки занг занед. фақат камтар дига муомила мешавад. бисёри бад не дӯстон, яъне ки фаҳмида гирен. срочно марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аз баъдрон Opel Хетчбек аст ки свети намхели алюминий яъне ки раднои соли барояшаш 1995 солае ки бензини холия мегад соҳибшон. абиё мотораш 1.6 литри коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. мошин 4 та балонои 60%, 4 та дискаҳо, 4 та чихели гуфтум покришкошам хайсода мега 60%, 70%, салоншам тоза, раднои краска. мошин мега 100% 95 солае ки сайстани хуб ай. нархаш 27000 сомония бардорон. боз савдо ва муомила мекунем мега дар назди капоти мошин. биед мошина мегад аз пеш бинед дарун берунша моторша ҳамаша баъд савдо мекунем мега чихол пихол ҳамаша мошина мега навзадагем састениш сӯзае. дар шаҳри Бохтар яъне ки шаҳри Курган-Тюбе айни ҳол қарор дорад. хоб дӯстон агар шумо хали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед хоҳем барои рекламада мондан марҳамат метавонед ки сурат ва маълумотша дар номери ватсапи мо рӯй кунед. фурӯшда рекламада мемонед.
мошини фуруши навбати сабардаро Mercedes Benz C-класса ки элеганса соли барои 1998 сола ки сечка объемния як объем моторш мега 1.8 литр бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. дӯстон азиз ки мошин мега 100% коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балонаи пачка 4 та диска электропакет салон тоза мошин мега элеганса ягом рафтоб 4 та балон мега пачкаи мотор ҳамаш 100% рости ка маълумотош дӯстон азиз хай ҳастай ҳамаша гуфта наметавонем аз худашон бо дигаша мегирем. мошин дар ноҳияи қабодиён айни ҳол қарор дорад. нархаш 60,000 сомония бардорон. аз шумо хоҳиш дорам ки беҳуда занг назанед, фақат одамони харидор дорад дар назди капот яъне ки муомила мекунанд. хай чӣ хел десед дар ҳамин сурат ҳамаш ҳаст дӯстони маълума марамат хато нагар вибрат кунед маъқул карда бошед метавонед ки дар рақамошро тамос гирифта бештар маълумотро гирем. бозам агар такрор шава ки бардорон яъне ки лайки бепула ҷиқинам ки як лайка то охираш тамошо кунед ва навори моро дар ватсаби мото подлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фуруши навбати сабардаро Opel Astra ҷа астае ки соли барои 1998 солае ки бензин газ дорад кор мекунад. объем моторош 1.6 литри простой коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон хай меличовка мумкин кор дошта бошад аниқша гуфтагӣ неста, фақат яъне ки тамос барои одамони наличи сумкати дигар маълумотша мефаҳмуданд. 4 та балонаи 60% дорад. салоншам тоза раднои краска сафеда электропакет ҳамаш кор мекунад. хоб мошин дар шаҳри Хучанди Босони айни ҳол нархаш 28000 сомония ки дӯстони азиз яъне ки бо савдо мекунем мега арзонтар када метием срочно сум дар кора. хоб агар мошина нафрӯхта боша шумо метавонед ки рафта савдо карда гирем. мошин дар шаҳри Хучанди Босони яъне ки бо арзон мешавад срочно сум дар кора. хоб мошин мумкин кор дошта бошад неки гуфтагӣ неста, хай бухтон ани када гирем. марҳамат рақамошро дар поини видео фақат барои одамони харидор. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед монем. мошини фуруши навбати сабардаро ваз 2107 маладёжни астае ки соли барои 2000 сола мегад соҳибшон объем моторош мега 1.6 литр бензини холия мегад соҳибуш коробка механика бардор мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб мошин мега 4 та балонаи средни мега 4 та дискаҳои худаш салоншам тоза раднои краска номерошам ранги номерои мошина ки ваз 2107. дӯстон дигар маълумотои пураша телефон кардем мега кадоме ки харидоре ваз 2107 2000 сол дигар маълумотош ба телефон ки дар назди капот. мошин нархаш 11000 сомония ки боз савдо ва муомила мекунем мега номерош 01 дар Душанбе яъне ки дар пойтахт қарор дорад. бо хай рафта бинем ва савдо када гирем. дӯстон срочно мега сум дар кора, фақат одамони харидор аз 11000 сомонӣ муомила дорад. хоб шумо агар амхали мошинҳои фурушӣ дошта бошед ки мошинҳои боркаш ки хона замин квартира ягон техника гов мол ягон чи барои фурӯхтан дошта бошед бардорон метавонед ки суратҳои оригиналша қатъи маълумотҳои пураш дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. ин бод 12 мошини фуруши мо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.